Hamon бону ман ина рамазонда ман камтар бекор шудам. Пурра ҳозир ай пушти тиҷорати Faberlic ҳастам. Да ёдатон ҳаст ман гуфтам ку ҳарчие ки дар хона истифода мебарам аз ширкати бонуфузи Faberlic аст. Пага хонада уборка дорем. Насиб карда бошад имрӯз офис рафтам. Ҳамаи маҳсулотҳои даркориро аз ширкат гирифтам. вазифаи мо на танҳо шуморо ба кор даъват кардан аст, ҳамчунин маҳсулотҳое ки ин ширкат дорад ҳамаи мо кормандони ширкати Faberlic худамон истифода мекунем. ҳама инҳоро ман имрӯз рафтам аз ширкат гирифтам. фардо дар хона генерални уборка дорем. насиб карда бошад аз ҳамаи маҳсулотҳо истифода мебарам. ин барои либос аст, кондитсионер, ана инаш бошад освежитель барои хушбӯй гардонидани хона,